ки дар таҳия ва омодасозии конститутсияи даврони истиқлолият нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ниҳоят назаррас аст. ҳанӯз моҳи декабри соли 1993 дар арафаи муҳокимаи умумихалқии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сардори давлат чунин иброз дошта буданд: имрӯз вақти он расидааст, ки мо дар роҳи бунёди давлати ҳуқуқбунёду демократӣ ва дунявӣ аз сухан ба амал гузарем, ки асоси эҷоди ин нави давлатро Конститутсияи нави ҷумҳурӣ мегузорад. таҳия ва қабули Конститутсия дар ҳаёти давлати тозабунёди тоҷикон рӯйдоди муҳим ва мондагори таърихие буд, ки ҳуқуқу озодиҳоро чун сарчашмаи асосии пешрафти ҷомеа, поягузори суботи кишвар, ваҳдату ягонагии давлату миллат бозгӯ намуд. эътироф ва арзгузорӣ ба ҳуқуқу озодиҳои инсон яке аз муҳимтарин талаботи ҷомеаи демократӣ аст, ки хушбахтона ин нуктаи муҳим дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми хоса дорад ва нуфузи ин санади муҳимро боз ҳам болотар мебарад. арзиши олӣ донистани ҳуқуқ ва озодиҳои инсон муҳимтарин нуктаест, ки ба Конститутсияи Тоҷикистон эътибори байналмилалӣ бахшидааст. боби махсусеро, ки фарогири бештар аз 30% матни умумии Конститутсия аст, ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва раванди эътирофу ҳимояи он бахшидан нишони садоқат ба арзишест, ки онро ҳамин санади муҳими тақдирсоз арзиши олӣ медонад. ин арзиши олиро моддаи 5 Конститутсия қоил аст: инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошанд. ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро давлат эътироф, риоя ва ҳифз менамояд.